мошиндор хонадори ба ма чӣ? Ма агар ошиқи саҳнаву мусиқиям дар ту чӣ? чун худо мега дари тавба ҳамеша бозай. Ты худое ки агар тавба шикастам дар ту чӣ? Рӯ ба рӯи оина бишина хата муқоиса кун ки худат аймада гуноҳот бисёрай, пас гуноҳи ма бар ту чӣ? ҳамеяш зурай ниёк мега на тыра дар гӯри май зада мехобонанд, на мара дар гӯри тв гӯри падарат набошам пас ба ту чӣ? меган сиришти хок аз оҳан ҷудо нест, ҳаёти одамӣ низ бехато нест. хатоҷӯён хатои худ биҷӯяд, дар олам бехато ғайр аз худо нест. пеша ӯе ки як одама баҳометӣ ҷон тагардон аввал хата бод. Ассалому алейкум бародаро. Оиди суханои ҳамин бародар чӣ фикр дорем? Як нависен ку як бихонем. Чӣ фикр доре? Илтимос. Ташаккури зиёд.